Барои дастгирии барномаҳои мо. Соати сеюми барномаи мо аст. Ташаккури махсус барои дӯстони мо аз Саноат Содирот Бонк. Шуморо даъват мекунам барои ҳамкорӣ бо Саноат Содирот Бонк. Қарзҳои мухталиф, мисли қарзҳо барои рушди соҳибкорӣ, қарзҳо барои рушди хуб тиҷорат, қарзҳои истеъмолӣ, хуб, ҳамчунин маҳсулоти дигар, барои мисол қарзҳо барои рушди кишоварзиро баротон пешниҳод мекунад ва бо фоизҳои пасттар, муҳлати кӯтоҳи баррасӣ ва муҳлати дарозтар барои баргардонидан, баъзе имтиёзҳо барои, масалан, мизоҷони такрорӣ, баъзе имтиёзҳо барои доираҳои дигар, барои мисол оне ки дар муассисаҳои таълимӣ ба ҳайси устод ҳастанд. Хулоса, баъзе имтиёзҳо, баъзе имкониятҳо барои шумо фароҳам оварда шудааст. Занг бизанед бо телефони 8855 Саноат Содирот Бонк ва умедворам, ки ҳамкории шумо ба манфиат хоҳад буд. Мо ба саҳифаи дигар хоҳем гузашт. Суҳбат дорем бо Атоулло Исмоилзода, директори барномаҳои телевизиони СМТ. Салому алайкум, Атоулло, хуб ҳастем? Салому алайкум, акай Субҳон, раҳмати калон, ки даъват кардед, даъвати моро қабул кардед. Худи кормандони телевизион худро дар радио чӣ хел ҳис мекунанд? Рости, бори аввалай, хуб ощущение. Бад нест. Ва биёед, аввалтар аз ҳама дар бораи фаъолияти худи телевизиони Симои Мустақили Тоҷикистон суҳбат кунем. Хуб, зеро ки чандин сол аст, ки ин телевизион фаъолият мекунад ва ҳоли дар чӣ ҳол аст, дар куҷо аст, чӣ гуна, чанд корманд, чӣ барномаҳо дорем, киҳо кор мекунанд? Ташаккур, акай Субҳон. Телевизиони Симои Мустақили Тоҷикистон, то ҷое ки ба мо маълум аст, аз 18 июни соли 2007 фаъолият мекунад. Мо то соли охири 2008 фаъолияти хуб доштем дар пахши аналогӣ. Баъд бо, метавонем гӯем, сабабҳои техникӣ шурӯъ аз соли 2008 бо мушкилиҳои мавҷӣ рӯбарӯ шуд телевизиони Симои Мустақили Тоҷикистон, ки ин зарбаи сахт ба экономикаи телевизиони Симои Мустақили Тоҷикистон буд. Ҳамон замон тими 86 нафараи телевизиони Симои Мустақили Тоҷикистон, ки буданд, аз ҳисоби норасоии маблағ пароканда шуданд ва як, гӯем, 8 солу 10 моҳ буҳрони иқтисодӣ дошт телевизиони Симои Мустақили Тоҷикистон. Ва мо роҳафтода набудем. Муассиси телевизиони Симои Мустақили Тоҷикистон Зинатулло Исмоилзода тавонист як чанд ҷавонро дар гирди худ ҷамъ кунад ва мо ин як чанд ҷавон бо пахши сериалҳо, клипҳо тавонистем, ки ҳамон буҳроне, ки барои мо буд, паси сар кунем. Хушбахтона, бо дастгирии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, баъди фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон барои гузаштани телевизионҳо ба пахши рақамӣ, барои телевизиони Симои Мустақили Тоҷикистон имконияти дубора дода шуд ҳамчун телевизиони рақамӣ дар баробари дигар телевизионҳои давлатӣ. Гуфтаниам, акай Субҳон, ки телевизиони Симои Мустақили Тоҷикистон аввалин телевизиони хусусӣ буд, ки ҳамон замон дар пахши рақамӣ 22-юми, то 31-уми марти соли 2021 шурӯъ ба пахш карданд. Барномаҳо, акай Субҳон, бисёртар формати мусиқӣ ва дилхушкунанда, развлекательный ҳастанд. Сериалҳо ҳастанд, сериалҳои ҳиндӣ, русӣ, клипҳо ҳастанд афғонӣ, тоҷикӣ, арабӣ, русӣ, узбекӣ. Аз барномаҳо барномаҳои хабарӣ аст соати 22 ва якчанд лоиҳаҳои дигар аст, ки мо шурӯъ кардем баъди оне ки мо тавонистем сифати хуб қабул кунем. Ҳози сифати рақамӣ аст? Бале, ҳозир сифати рақамӣ, ба қавли, ба гуфти техникӣ, формати HD дар қолаби DVB T2. Ҳамчунин дар мавҷи Истиқлол телевизиони ноқилӣ, мавҷи Сомон телевизиони ноқилӣ, интернет ТВ ТТЛ, интернет ТВ Сомон, интернет ТВ Оила ва дар пахши мустақим дорем дар сомонаи худи СМТ. Яъне ки мардуми Тоҷикистони азиз, ки берун аз Тоҷикистон ҳастанд ва мехоҳанд моро тамошо кунанд, метавонанд аз сомонаи smt.tj даромада, онҷо қисмати пахши мустақим аст, мисол, тамошо кунанд барномаро. Медонам, ҳозир суръати интернет, маблағи интернет барои халқ бисёр як чизи аҷоиб аст ҳозирашда. Барои ҳамин, ба шонси хуби мо, шояд, ширкатҳои мобилӣ ҳамон хел пакет эълон карданд, ки сомонаҳои иҷтимоӣ бепул аст. Ва мо асоси пахши мустақимро дар сомонаи smt.tj дар базаи ok.ru гирифтем, яъне Одноклассники. Яъне шумо ҳангоми дохил шидан ба сомонаи smt.tj якчанд мегабайт, бигем, расход мекунем ва харҷ мекунем да. Ва баъди пахши тугмаи play уже аллакай чӣ мешавад? Пакети безлимити аз тарифи Одноклассниктон меравад, то есть эфири моро бепул тамошо мекунем, бехарҷи чиз. Яъне ширкатҳои мобилиам бисёр ҳиладонанд ва телевизионам вале бисёр ҳиладонанд. Бале, аз сабабе ки, акай Субон, мо худмон донишҳои техникӣ дорем, Донишгоҳи давлатии Беларусияро хатм кардам дар риштаи барномасозӣ, ва бо як дӯсти азиз, бародаре ки аллакай 10 сол шид СМТро дастгирӣ мекунад, масъалаҳои графика, масъалаҳои интернет, масъалаҳои продвижение интернета, ҳамон бародар ба мо ҳамин имконията пешниҳод карданд, ки Ҳокимов Беҳзод, ки биё ҳам хекнем, ихе беҳтар аст. Мақсад, ҳам телевизион тамошо мекунанд, ҳам мисол расход намешавад тарифи интернетшона ва ё бояд бихарам ку барои худшонам барои биғарзе тамошои СМТ. Фаҳмом. Хуб, оли шумораи кормандонро нагуфтем, ки чи чанд аст? Шумораи кормандон, ака, рости гап, ҳудуди 8 ё 10 нафар мешавад. Бале, чӣ хеле ки гуфтам, аз 86 кас мо то 10 нафар омадем. Ба ҳар сурат, оли бо фикр мекунам, ки зиёдтар мешавад. Бале, ҳаст барномаҳо. Телевизиони Симои Мустақили Тоҷикистон бо қарори роҳбарияти Телевизиони Симои Мустақили Тоҷикистон стратегияи развития соли 2020-2025 қабул карданд, ки дар он ҷо формати мусиқӣ ва дилхушкунӣ ҳастанд, то есть барномаҳое мешаванд, ки дур аз, гӯем, политика, дур аз сиёсат ҳастанд, бале, ва фақат барои таъби болои муштариён хизмат мекунанд. Инҷо шунавандаи мо навиштааст, ки дар миёни каналҳои маҳворавӣ пайдо кардан мумкин аст ва чӣ хел? Саломат бошанд шунавандаи шумо. Ҳозираш ба агар ҳақиқата гӯем, маблағ кифоя нест барои ин кор. Лекин шунавандаи шумо метавонанд, ки аз, гуфтам, чӣ хеле пештар гуфта будам, аз сомонаи мо тамошо кунанд ё дар Одноклассники дар ҷои ҷустуҷӯ Симои Мустақили Тоҷикистон менависанд ва эфири моро тамошо мекунанд. Хуб, аз рӯи ҳисобҳои худатон ҳаст ягон омор, ки масалан шунавандаҳои, тамошобинони шумо киҳо ҳастанд ва дар кадом минтақа ҳастанд? Як СМТ як аҷоиб таҷриба барои мо нишон дод. Рости гап, акай Субҳон, вақте ки мо дар пахши аналогӣ будем, ба қавли бо телевизиони якуми Россия дар як мавҷ будем, хаёл мекунам, бисёртар бинанда дошт Телевизиони Симои Мустақили Тоҷикистон назар ба и баромад ба пахши рақамӣ. Барои чи акайра мегӯм? Як гапо, мақсад, асос дорам. Вақте ки мо барномаҳои мустақим мекардем бо номи «Мелодии орзуҳо», агар бинандаҳои СМТ ҳозир моро гӯш кардиста бошанд, чон медонанд, ин чиз аст, табрикотӣ буда, барномаи табрикотӣ ҳудуди 2 соат мерафтак. Мо ҳамон зангҳоро, бигем, успевать намекардем, ки занг зиёд меомад. Бале. Баъде ки пахши рақамӣ гузаштем, ҳамин камтар, бигем, темпи ҳамин корӣ камтар поён фаромад ва баъди якним моҳ мо, рост гап, хеле зиқ шидем, барое ки баъзе расходорам дора, то есть хароҷот, бале, дар пахши рақамӣ будам, баъзе хароҷотҳорам дорад. Дӯстои мо ранги шумо барин дастгирӣ кардесиян, ҳозира шуда аз Телерадиоком бисёр миннатдорӣ мерасонам ба онҳо, ки барои мо имконият додистиянд, ки новобаста ба камбудиҳои, мақсад, иқтисодӣ мо ҳозирам фаъолият кардастем дар пахши рақамӣ. Ва баъди якним моҳе ки мо дар пахши рақамӣ будем, шукронаи Худо, хай, уже, бигем, ба қавли русо, восстановить шидестай ҳама аудитория. Ҳамон аудитория барқарор. Бале, акай Субҳон, як чиз дигарро бигӯм, ки ҳамин ҷа камбудӣ морам буд. Вақте ки мо шурӯъ кардем ба пахши рақамӣ, одатан рӯи таҷрибае, ки мо дар Рим дида будем, рафта будем як барнома қатӣ, унҷо бояд мо ҳадди ақал як 6 моҳ бояд таблиғ медодем, ки бинандаи азиз ё тамошобини азиз, мо аз ҳамин формат ба ин формат мегузарем, то есть одамо чӣ шаванд, одат кунанд. Аввал мо 31-ум дар 30-ум дар пахши аналогӣ будем, 31-уми март пахши рақамӣ шудем. Бале, камтар ҳамин дар муҳлати 1,5 моҳ камтарам хеле воқеа шуд. Баъд, шукр, ҳозир соз ҳам шӯъбаи тиҷораташ фаъолият мекунад, ҳам шӯъбаи барномаҳош фаъолият мекунад. Бисёртар телевизиони Симои Мустақили Тоҷикистон ҳозираш барномаҳо ба забони русӣ аст. Мо кӯшиш мекунем, ки сифр ба тоҷикӣ гузарем, барое ки аз номи телевизиони Симои Мустақили Тоҷикистон мо яке аз чеҳраҳои Тоҷикистон ҳастем. Фикр мекунем, хуб нест, ки мо барномаҳои русӣ дорем, ва мо кӯшиш кардем, ки идораи тарҷума ва дубляжи телевизиони Симои Мустақили Тоҷикистонро фаъол кунем ва филмҳоро бо забони тоҷикӣ барои мардум пешниҳод кунем. Хуб, шунавандаи азиз, ёдрас мешавам, ки директори барномаҳои Симои Мустақили Тоҷикистон Атоулло Исмоилзода дар меҳмонии мо қарор доранд. Ва биёед, акнун дар мавриди он ҷоизае суҳбат кунем, ки ин телевизион ташкил кардааст ва ба қарибӣ баргузор мешавад. Чӣ ҷоиза аст, идеяи кӣ буд, барои киҳо тақдим мешавад? Ҷоиза, акаи Субҳон, тоҷико як матал доранд, ки вақте камтарак айсу айсу қарздор мешавӣ, чӣ мешавӣ, баъд шуурнокӣ бисёртар фаъолият мекунанд ва мехоҳӣ як чизе кунӣ, ки ҳам муҳлати кӯтоҳ, мақсад, ба расходҳои иқтисодӣ пӯшонад. Бале. Бо як мақоли дигарам ҳаст, ки мегӯянд, ки агар пулот кам шуд, тӯй кард. Бале, ака, саломат бошед, ака Субҳон. Ҷоиза чӣ хел пайдо шуд, ака? Мо ҳудуд тақрибан 2 моҳ пештар як шӯъбаи тиҷоратмон дар Орионбонк аст, Орионбонк, ва ҳамон ҷо мо сомонаҳои амрикоӣ ва гуфтанем, ака Субҳон, ки СМТ гуфтани телевизион дар Амрико аст. Бале, мо ҷустуҷӯ кардем ҳамаи номи Симои Мустақили Тоҷикистонро. Мо мақсад сохтани ҷоиза набуд, мақсад аз он буд, ки мо то кадом дараҷа дар интернет ҳастем, то есть вақте менависем Симои Мустақили Тоҷикистон, чӣ мебарояд. Мо хостем ҳамира ба тартиб бидорем. Баромад як СМТ Music Awards, як чиз телевизион дар Амрико. Мо дидем, дар ҳайрат будем, даромадем, дидем. Дарҳол, ба фикрам, ба акаи Зинатулло занг задем, гуфтем, ки инам аз мо аст. Инам аз мо аст, бале. Бо ҳам хел чиёрам аст, акаи Субҳон, ки якта банк аст СМТ дар пеши текстил. Мо вақте ки рафиқое ки ҳамкоромона мегӯем, ҳамоное ки партнёр мегӯянд ку, мегӯем, бале, шарикони кор, ки акаҷон, масъалаи иқтисодӣ камтар вазбин, ака, сабр кунед. Мега: «Бародар, банк кардем, чӣ хел масъалаи иқтисодӣ вазбин аст?» Гарчанде ки ин банк сармояи мардуми Тоҷикистон надорад ва ба мо ягон дахолат надорад, ба Симои Мустақили Тоҷикистон. Бале, ва Безоҷон хуб забони англисиро медонам. Вақте ки ҷустуҷӯ кардам, дидем, ки ҳам хеле чорабинӣ доранд ва ёрам, ва баъд лекин ва ё Music Awards буданд, Golden Plate не. Баъд Беҳзод гуфт, ки бародар, ба фикрам, ки анамин чиз метавонад, ки моро буҳрони иқтисодӣ дар муҳлати кӯтоҳ барорад. Ва мо якҷояк шиштем. Хай, СМТш маълум, Симои Мустақили Тоҷикистон, Golden яъне тилло, Plate яъне табақча, то есть табақчаи тиллоии СМТ. И аввалин ҷоиза аз ҷониби телевизиони Симои Мустақили Тоҷикистон мешавад ва аввалин ҷоиза аз ҷониби телевизионҳои хусусӣ аст. Ва бисёр душвор буд, вақте ки мо муроҷиат мекунем баъзе муассисаҳое, ки дар мо иштирокчӣ буданд. Рости гап, акаи Субҳон, мегӯянд, ки шумо моро реклама кунем, мо шуморо реклама кунем. Мақсад, ҳам хеле таҷриба мерве қатӣ буд. Гуфтанд, ки ташаккур мегӯм ба бародарое, ки иштирок карданд. Мақсади ҷоиза чи аст, акаи Субҳон? Ҳозир як нафар, мақсад, шумода тавсия медиҳад, ки акаи Субҳон, оши фалонӣ равед, оши зурай. Як каси дига тавсия медиҳад: не, акаи Субҳон, вай ош зур нестай, вай ини ош равен. Яъне ки барои агар шумо 12 да соати 12 да хоҳед ягон ҷо обед кунед, ош дилтон хоҳад, то тавсияро мешунавед, хуш обед мегзара. Лекин барои Субҳон оши аз ҳама хуб медонед, на кадом ош аст? Хона дар ка, ба фикрам. Не, оше ки пулша, масалан, корхона медиҳад. Бале, ака, и барои морам хубе, ака. Мо баъд, ака Субҳон, барое ки ҳамин тавсияҳоро кӯтоҳ кунем, мо СМТ Golden Plate-ро кардем, як барномаи. Предложение меган. Замима. Бале, замима мешавад дар iOS ва Android, ки ҳамин чизое, ки беҳтарин худшона мешуморанд, инҳоро мардум аввал дар сомонаи smt.tj овоз медиҳад. То есть баъдаи премия ҳамон ҷоҳое, ки беҳтарин гирифтагианд, онҳоро дига ягон хел дига муассиса наметавонад дар ин сомона добавить кунад худша. Барои ҳамин тавсияҳое, ки буданд, мо ҳаминро кӯтоҳ кардем. Хостем дар як аввал мо ҳамаира халқ да мо овоз диҳад, мо хулосаша бурорем ва шумо фақат ҳамон дори предложение медроен, мебинед, ки, мисол, агар манту хоҳем, ки ҷо беҳтарин, агар, мисол, кухняи европои аврупоӣ хоҳем, куҷо шумо да удобнее, ва медорен. Ва дигар муассисаҳо наметавонанд, ки добавить кунанд худшона, то есть коммерческий приложение нестай да. Барои ҳамин ҳама хеле ҳамин ҷоиза пайдо шудака. Рӯзи 1 август дар кӯли Душанбе мегзарад ҷоизасупорӣ. 20-та номинатсия ҳастай. Рӯи 20-та номинатсия ҳозира шуда, 25-та муассиса иштирок кардистай. Ташаккур мегӯям ба Вазорати саноат, ки моро дастгирӣ карданд, ба кӯли Душанбе, фабрикаи ширин, ва бисёр миннатдорӣ ба рафиқони худамон, Радиои Ватан, Радиои Азия Плюс ва дигар радиое, ки ҳастанд. Рости гап, ягон бор моро не нагуфтиянд, ҳам чи дар пахши аналогӣ буданд, чи дар пахши рақамӣ буданд. Зинда бошед. Умедворам, ки барои бинандаои мо ҳам ҷолиб буд. Лекин як шунавандаи мо бо номи Обидҷон навиштааст, ки ами Атоулло барои мо фаҳмонад, ки пахши аналогӣ аз пахши рақамӣ чӣ фарқ дорад. Шумо кӯшиш кунед, ки соддатар фаҳмонед то Пахши аналогӣ, яъне ки ҳудудан 5 сол пеш, шаш уже мешавад, 2015 мо шурӯъ кардем ҳамин чира. Пахши рақамӣ, яъне ки дақиқияти баланд, сифати баланд гуфтани гап ҳаст. Чӣ хел буд пеш? Мо 720 ба 576, ба забони техника агар гӯем, аммо размерҳои экран, ки ҳастай, 720 ба 576 буд. Вақте ки агар як барномаи моро дар телевизиони, мисол, размераш 32 агар тамошо мекарден, андозаи 32, ва вай баъд вай мегирифтед, дар андозаи 50 тамошо мекард, дига одама намешинохтӣ, хеле чоркунҷа чоркунҷа чӣ мешудак да, кубик кубик пайдо мешудак. Яъне ки дақиқияти паст дошт пахши аналогӣ. Ва соли 2015 Кумитаи телевизион ва радио бо супориши Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон супориш гирифтанд, ки телевизионҳоро ба пахши рақамӣ гузаронанд. Ва барномаҳои таҷрибаомӯзӣ доштанд. Бисёри, аз ҷумла муассиси мо Зинатулло Исмоилизода, Амрико, Аврупо барои таҷрибаомӯзӣ рафтанд бо ҳамроҳи гурӯҳи корӣ, ки аз кумита ташкил шуда буд. Пахши аналогӣ, агар ба қавли ҳами содаи сода гӯем, пеш як телевизорҳое, ки калон буданд, ҳамоно як антенна мезаден ва поиск медоден, мақсад, ҷустуҷӯ мекарден, як чандта канал мегирифтанд. Ҳамин пахши аналогӣ ҳамин хел шида буд, ки дигар 2 соли охир як СМТ мегирифт. То есть мехостен, намехостен, кадоме ки телевизорҳои нав надоштанд, мехостан, намехостан, як Симои Мустақили Тоҷикистон тамошо мекарданд. Баъзан вақт аз ҳисоби норасоии интернету дигар, мегӯм, ки мо бисёр азоб кашидем, акай Субҳон, течение 8 солу 10 моҳда наметавонистем, ки серияҳои нав, гарчанде ки ҳамин диск арзишам надорад, лекин мо наметавонистем, ки серияҳои нав бимонем ва такрор баъзе вақтҳо мемондем. Ин яке аз калонтарин мушкилиҳои Симои Мустақили Тоҷикистон аст, ки аз фикри мардум баромадагӣ нест. Ҳозир аз 1 апрел мо мемонем чизҳоро, ҳамон бинандаҳои мо, ки дидагӣ ҳастанд ҳамин барномаҳоро, онҳо хиёл мекунанд, ки мо такрор бомондестем ҳамин чиза. Барои ваё дар пахши аналогӣ дидагӣ буданд, ҳоз мо дар пахши рақамӣ мехоҳем бо тавассути ин филмҳо бинандаҳои худро бисёртар кунем. Барои бисёр филмҳои ҷолибанд ва чиз, онҳо мегӯянд, ки ака, шумо аналогам буден, ҳамин такрор меравад, чирам буден, рақамирам буден, такрор. Мо бисёр кӯшиш мекунем, ки ҳамин чиза байни мардум барем ва умедворам, ки метавонем чизҳои, барномаҳои ҷолиб пешниҳод кунем. Ва пахши рақамӣ ҳамин ки оз дақиқият баланд. Беҳтарин. Хуб, дар рӯзи баргузории ҷоиза, 1 август, уҷа чӣ сурат мегирад? Барномаи консертӣ? Бале, бале, формати барнома, акаҷон, чӣ хеле аст, ки якум номери консертӣ дорад. Баъд шоу мешавад, якта иллюзионист дорем мо, меҳмон даъват кардагем, оно шоу мекунанд, ҳамахел фокусинг мекунанд ба қавли чиз, бале, ҳамахели чизо. Бале, аз ҷониби Асадо як шоуи дига аст, чихе гӯшта дар алов омода мекунанд байни мардум, ҳамахел чиз шоу аст. Мадина Ақназарова, Мадина Қадамова, Шӯҳрати Сайнак мешавад, Рустами Нуров даъват кардагем, Мубориз Усмонов ровива даъват кардагем, бародаро аз СМИ, аз васоити ахбори омма. Бале, асоси бигем як 60% меҳмонои мо аз воситаи ахбори омма, барое ки гуфтем як якҷоя як бор шинем дар ҷоиза, баъзе фикрҳои якҷоя кор кардан ҳастем. Беҳтарин. Хуб, ман барои шумо муваффақият орзу мекунам. Агар кадом як ҳарфи дигару кадом як андешаҳои дигар ҳаст, ина Ҷомӣ навиштааст, ки киё метавонанд иштирок кунанд? Иштирок озод аст ё ки чипта бояд бихаранд ё чӣ гуна аст? Ё даъватнома дорем? Акай Субҳон, закрытие мероприятия мегӯянд, яъне ҷамъомади баста мешавад ба тарҷумаи тоҷикияш. Ин барнома ҳамин хел аст, лекин барои бинандао, шунавандаҳои Радиои Ватан ма ҳозир имкон медиҳем, ки дута даъватнома бурд кунанд. Шарт, акай Субҳон, осон аст. Якта сериал, дута савол мешавад. Якум савол ҳаме, ки кадом силсила филм ё сериал Симои мустақили Тоҷикистонро известный, машҳур кард? Бале. Хуб, шунавандаи азиз, кадом сериал Симои мустақили Тоҷикистонро машҳур кард? Шумо соҳиби як даъватнома мешавед. Марҳамат, телефони мо 238 70 70 аст, занг бизанед. Ва саволи дуюм, акай Субҳон, хеле ки барномае, ки 15 сол шуда СМТ бо як қолаб эфир меравад, чӣ ном дорад? Тамом, яъне бояд ба ду савол ҷавоб диҳам, ки ду билет аст. Як нафар ба як савол ҷавоб диҳад, соҳиби билет аст. Бале. Хуб, алло, салому алайкум, номатон чи аст? Зокир, саволи якума фаҳмидем. Кадом сериал? Танген? Не, мутаассифона. Ин не. Саломат бошед, Зокир. Хуб, ин филм ҳам Тангем ном дорад? Не, Жемчужный дворец. Мо ба ҳамин ном ҳам хел одат кардем, ки ҳамон дига фақат хиёл мекунем, ин мошин аст, ҳамин Тангем. Ин мардум метавонанд дохил. Алло, салом, номатон чи аст? Номатона нагуфтем, шумо номатона нагуфтем. Шунавандаи азиз, шумо саросима нашавед, охи ду билет ҳаст инҷо, саросима нашавед. Шумо номатон аввал бигин, салом алейк кунед, саросима нашавед. Вақте шумо пайваст шудем, дигар ягон кас роҳ намеёбад инҷа дар хати алоқа. Салом, номатон чи аст? Муҳаммад, марҳамат. Ҳамон сериале, ки Симои мустақили Тоҷикистонро бисёр машҳур кард, кадом сериал будааст? Бале, шумо тамошо мекунед умуман? Саломат бошем, ҷавоб нест, ташаккур мегӯям. Тамошо намекунам қадар не, лекин кулли ҷавонон ҳам хел нақл кардед, ки дигар мардум мехоҳанд, ки соҳиби тӯҳфа шаванд. Хуб, давом медиҳем. Алло, алло, ассалому алайкум, Муҳсин. Хуб, гӯш мекунам, Муҳсин, баландтар. Қош ба қош, ин сериал аст? Қош ба қош? Саломат бошед, не, сериал нест ин. Хуб, шунавандаи мо дар Вайберу Телеграм навишта истоданд. Шунавандаи азиз, шумо дар эфир занг бизанед: 238 70 70. Алло, салому алайкум, номатон чист? Одил, марҳамат. Ҷавоб дуруст аст? Ҷавоб комилан дуруст аст. Комилан дуруст аст. Силсила филме. Одил, ман рақами телефони садотон аз эфир мегирам. Рақами телефонтон чанд аст? Аз як дақиқа. Хуб, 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 саломат бошед, ташаккур мегӯям барои шумо. Камакак баъдтар ба шумо занг мезанам ва мегӯям, ки даъватномаро чӣ хел бигиред. Хуб, саломат бошед. Хуб, саволи дигари Атоулло Исмоилзода, директори барномаи СМТ, ҳамин аст, ки кадом барнома аст, ки 15 сол аст бетанаффус дар ин телевизион пахш мешавад? Бо як шапка. Бо як қолаб, бо як кулоҳ. Марҳамат, алло, салом, номатон? Абдуваҳоб, марҳамат. Шумо дар Вайбер бинависед, ҳоло эълон мекунем. 985 63 00 70 ин рақами Вайбери мо аст. 00 70, бале. Саломат бошед. Набираҳоро шиноснома ёфтем. На, шиносномаи хориҷӣ бошад, шумо ина ҳудуди, медонед, яксаду чанд доллар аллакай сарф кард, ки бигем, ки сарф намекунем, дигар шиносномаи хориҷӣ дорем. Шӯхӣ мекунам. Алло, салом, номатон чист? Ҳусейн, маромад. Чӣ ном дорад? Гулбонги. Бале, бале. Як бори дигар баландтар гӯед, Ҳусейн. Гулбонги тарона, дуруст аст? Бале, бале, комилан дуруст. Комилан дуруст аст. Хуб, Ҳусейн, ман садотон аз эфир мегирам. Чанд аст телефонатон? Хуб, хуб, тамом, саломат бошед. Ташаккур мегӯям барои шумо. Баъдтар занг мезанам ва тӯҳфатона месупорам. Хуб, зинда бошед, ташаккур мегӯям барои шумо. Хуб, бубинед, ки номи барномаатонро ба ёд доранд, медонанд, ина менависанд. Ягона барномае буд, ки дар замони буҳрони иқтисодӣ барои мо бисёр як, бигем, расходое надоштанд ва мо мусиқиро ҷамъ мекардем ҳудуди 1,5-2 соат ва ба зери куллои Гулбонги тарона эфир медодем. Барои ҳамин бисёр ин барнома таърихӣ аст ва бисёр СМТ-ро дастгирӣ кардааст дар вақти чиз. Ташаккур мегӯям, акай Субҳонҷон, барои як суҳбат, бисёр олӣ буд. Бисёр хурсанд шудам, ки шунавандаҳои Радиои Ватан бинандаҳои СМТ ҳастанд ва ба Одили Ҳусейн бисёр ташаккури зиёд мегӯям, ки моро тамошо мекунанд, ҳамроҳи мо ҳастанд ва ба ҳама муваффақият, пеш аз ҳама саломатӣ хоҳонам дар ин вазъияте ки ҳастем. Бигзор ҳама саломат бошанд ва ин вабо аз байни амон нест шавад ва мо корамон пеш равад. Саломат бошед. Зинда бошед, зинда бошед. Хуб, шунавандаи азиз, ёдрас мешавам, ки Атоулло Исмоилзода буданд дар суҳбати мо, директори барномаҳои телевизиони Симои мустақили Тоҷикистон. Ташаккур мегӯям, барори кор мехоҳам. Охир ҳаминҷо шунавандаои мо навиштанд, ки офарин ба бачаҳо, ки метавонанд навгониҳоро дар ҳаёти ҳаррӯзашон татбиқ кунанд. Яъне инҷо ҳамон кӯшишҳое, ки шумо карда истодем, аз ҷониби шунавандаҳои мо, тамошобинон, ҳамовозӣ пайдо карда. Яъне барои шумо барори кор мехоҳам. Ташаккур, ҳама саломат бошанд. Шунавандаи азиз, мо камакак баъдтар, баъди нашри реклама ва суруд, бармегардем ва моро боз камакаки дигар дар Субҳи Ватан, хуб, якчанд бахши дигар интизор аст.